ассалому алайкум тамошобинони азиз, бо шумо ҳастам Саида Раҷабова, партнёри компанияи Faberlic ва имрӯз абзори новинкаҳои каталоги 7 мона барои шумо пешкаш мекунам. Он маҳсулотҳое ки худи ҳами каталог буромадагиай ай 4 май. Вен як ҷоя видеоро то охир тамошо мекунем ва ҳатман лайкои хутонам мемонем. Барои маълумоти бештар оити бизнес ва ҳамкорӣ ва заказ аз ширкати Faberlic дар командаи ман, аз худи ман, шумо метавонед ки дар WhatsApp, Max ва Telegram ман ки ба ин ҳами рақамҳои муроҷиат кунед. Он маҳсулотое ки шумо дар ҳами экран имрӯз дар ҳами видео мебинед, дохтаро, спокойно метавонед дар ҳами номеро шумо бинависед ва маълумоти бештар ҳам аз худи ман бигиред. Сар мекунем. Шумо фақат дастгирӣ ва лайк, як пиёлаи, як стакани чойи гарм ки ба маза кунед, бишнена тамошо кунед. Абзор мунасар мекунем, дохтаро. Ҳар як маҳсулоте ки рӯз ман шумода нишон медиҳам, шинос мекунам шумора. Артикулоша мемонам. Дохтаракое ки коргари Faberlic-ен, шумо метавонед ҳамо артикула зада заказ кунед. Дохтаракое ки коргари Faberlic нестен, просто заказ кардан мехоҳед, метавонед дар WhatsApp-и ма бинависед ки дар аввали видео номер ма мондам. Анаи дохтаро духие ки меган ки якчанд сол, мумкин 6-7 сол пеш дар ҳами компания буда. Рости ман ай омадагим ира ёд надорам. Ай продажа гирифтагӣ будан, и хит продажа буда, яъне ки харидоруш беҳад бисёр буда, бо да продажа буромадай. Ай ҳами ман пакетакои ёро ҳамаша кандам ки дар видео шарақ накунам, вақти шуморо беҳуда нагирам. Духи довольно симпатичный ира бинен. Но бушамаҳои када уже дидам, беҳад свежий. На любители занҳое ки бӯи свежиро дӯст медоранд. Бӯи чиста свежия, ягон капелка ширинӣ надорад. Духи чиста свежий, дохтаро. Инам хали флаконча дорад. Калони хушрӯ, артикулаш 3790. Аора номи духи и ширкати Faberlic. Гуфта намонам ки духиҳои Faberlic ҳамаш российский нестанд, дохтаро. Бо компанияи Faberlic бо давлатҳои Германия, Корея, анами давлатҳои Европа ки ҳамкорӣ дора, бисёр духиҳо ай ҳамунҷа истеҳсол карда равона карда мешавад. Вот. Красота. Крем барои гирди чашм. Моделирующий крем для кожи век. Бисёри занҳое ки креми рӯ ё шабона ё рӯзона истифода мекунед, дохтаро, шумо гирди чашм пӯсти нозуки бад дора. Креми рӯзонаву шабонаро дар гирди чашмтон накунед. Барои ин отдельно намхе кремо ҳастае ки нигоҳ кунед ки инами кожаи таи чашми моя диден чихе нуқтачаи нозукак дорад. Ана ҳамун таи чашми шуморо фақат ана ҳами кремо фоидаи калон мерасонанд. Ҳам сиёҳишона мегиранд, ҳам маршинкашона мегиранд. И бигем ки мулоим мекунанда, анаи крем мулоим мекунад. Анаиш боша паухора. Восстанавливающий крем барои гирди чашм. Иш мулоим мекунад, таи чашми шуморо тайёр мекунад ва иш боша восстановид мекунад. И кафидагӣ, и ана ҳамун сиёҳи чизе ки ҳаст дар таи чашми шумо. Ман шумода бисёр ихтистам ки шумо биненда хеле на тиники бадай, на ғафси бадай. Инам халияй. Во. Диден ичхе мулоима кард, а иш боша чӣ мекунад? Восстановид мекунад. Иш диде уқа намешина, барое ки пӯст тайёр нест. Ида ки мулоима кишид ба ай болои и рӯзи дигаш ай мекуне, таи чашмтон восстановид мешавад. Вот. Як пӯсти даст чанд қағавсай, пӯсти таги чашм чанд қатинакай. Ина барои заказ метавонед бинависед. Дальше ма крем барои даст фаҳмидагӣ будам, не ки ма креме ки ҳам да даст бикунӣ ва бо ҳам даст бӯи хушрӯ кунад, и хали шабо нафаҳмидам. Биёен акая мебинем, и кати брелокша бинен. Сурати офтобак дора. И стакане ки да лави бағр мешинӣ. Чиқа приятни хушрӯ кадиям. Биёен акои мекунем. И ҳама маҳкам буд. Тамошо бино. Во. Так дальше возья махкама, идешь вы мекни. Не идешь вы мекадай. Она кого ищет? Так.
خلاصی گپ крем солнцезащитарам дорад дар таркибаш крем парфюм для рук. Экстра увлажняющий, яъне ки хали конкретни мулоим мекунад. Да буш гап нест, меги да таркибаш духӣ дора. Ира бинед чӣ хел даста мулоим кард. Моментально да ҳами таги видео аҷоиб буд шуд. Машаллоҳ шуд. Иш креми вай дора таи чашм. Иш креми даст. Гандами ҷошта мулоим мекадай. Аҷоибот хушрӯ. Хеле видчам прикольненький. Барои дадрини сумкача бурдана мақсад ягом ҷо с ночевки ки рафтен, хонаи учаачон мерен, хонаи хуштумантон ё ягом ҷо ки рафтен, сразу мо метонем ки шумо чӣ кунем? Да таги дастатонда уход кунем. Биёин ираҳуй мекунем. Зубная мид, кокос и мята. Вау! Вақте ки инами чистка зубов мери, ҳар як тарақ ба тарақи дандонта тоза мекунанда. Ба дастуи ма крем қатияй магарам бидаронумша. Ба холаси гап мебиёи уже да таво приятнее, таки намефурад ки дига дандоно чиркин шава. И особенно барои шахсоне ки дандонотона уход мекунен. Не обязательно ки шумо ҳар моҳ равен, кадоми шароит надорад, не обязательно инами нитка шумо да ганда ёрдами сахт мерасона ки дастуи ма крем қатӣ бад шарманда кардам упаковкаша. Иҷаш чӣ дошта охи наклейка? Ма наклейкаша надидам прозрачный. Азима дастома аввал тоза кунам. Холаси гап нами дрын ба дрыни дандони шуморо тоза мекунада. И безарарай, и специально барои ҳамин чизай. Ҳам вкуси кокос и пудина. Мхачан қайдаркори то намха мегирен. И прозрачный кабута кадянша пештар сафед буд, прозрачный набуд, намедидиша, агане ҳастай амида компания. Ҳози ки прозрачный кадян бой хали ва якша мебинида тамом шид ё нашид. Ба ай инами ҷакаш хадаш ҷой мебриданак дора. Инам хамекни мебра. Ина. Ёрдамчи барои сумка. Ба зубочистка кuni дандона хун мекунӣ, барое ки милкои дандон нозукай ҳамин нуки зубочистка бараса ранги сӯзан барин хун мешавад. И кати ягон хун намешавад дандонои шумо. Спокойно метонед ваи тоза кунед ки туратонам нашкана. Дар раҳу рӯ, дар ягон ресторан, туй пуй маърака рафтантон беҳад чизи даркорӣ. Ҳам қабуи чӣ мекунам? Буи зубная паста мекуна. Чихел конкретни тоза мекуна, да, холаси гап. Так, дальше инаи хали бромадай да компания. Во. Ё бомбочкиян барои ванна. Детский, так, шар для ван. Дрыни игрушка дора. Ҳар хела игрушка кош. Инаҳа. Вақте ки кӯдактон обозира дӯст намедора, ваннара камтарак обпур мекунен, ира да дрыниш меандозен. Ё ин ки дӯст медора, намедора, фарқ надора. Беҳад интереснее. Баъд мозги кӯдак да кор медрояда вақте ки ира мебина. Баъд шипучие вақте ки балаласки када дрыни вана кӯдакои ҳашон барои меравад. Ана баъд кӯдак да интересни мешава обозӣ кадан бо айдруш, тем более игрушка меброя. Игрушкара медонена любой кӯдак ами игрушкаи нава бина, хоб игрушкаи 1 миллионарам дошта боша фаромӯш мекунад. Дальше новинка, так, оттеночный балзам бромадай. Биёин мебинем ғафсиша, танакиша. Балзам асама роли калона барои мӯи сари мо бозӣ мекуна. Агар маска мӯи сара мулоим куна, балзам восстановитш мекуна. Маҳкамай. Так. Навки ҳаст барам қа. Оттеночный яка мицветча мегуфтай, да? Ина. Буи свежи хушрӯ. Неки ранг нестай ки да мӯи сари шумо рангаш бешина. И мумкин ягом изюминкаи хечия ки мӯи сари моро хушрӯ куна. Ира ҳатман ма истифода мебарам ба да пустишкоҳом. Мегум ки мада чӣ ёрдам расонд, мӯи сарма чӣ хекад. Мӯи сари ма баъди тамошобино мелированӣ карданам беҳад нозук шуд. Агар ҳами сар бушум балзам кати нашумша, мӯи сарам ранги пахолай ку, хеле пахолак меган ку, ранги меги чандин сол шуштагиш нести, анам хали мешавад.
Дальше ополаскиватель для полости рта. Дандонора 24 соат шуштан шарт ва зарур нест апа ухаро. Ман айрӯзе ки хама шинохтам постоянно айми истифода мебарам. Беҳад бӯи даҳана хушрӯ мегира. Масалан нами любой авқот павқот ки хӯрден просто беаҳамият намонен. Дандон ҳар рӯз мода нав намебирояд. ҳеҷ чиз зуртонам набиёяд. вкуси виноград, вкуси вай кати ангур кати буш свежий да таво бӯи даҳана мегирад. дандонора аз таткаи авқоти хӯрдаги мора тоза мекунад. просто даҳантона овгардон мекунен. тамом ира бинен чиха нежниякай иҳуй кадамшан удобне михе мекунен да даҳантон як капли мерезен овгардон мекунен. тамом и даҳани шумо то следующий авқоти хӯрдагитона топ тоза. дальше бо инаи хали биромадай барои бӯи даҳана гирифтан. освежитель для полости рта. ҳамин любой одам я раҳ рафт як ҷо рафт ям як ғановут бара даҳанат мехази бу мекуна. и барои айрӯи дандоно нестай. и айрӯи жулудкаи шумо, айрӯи ҷигари шумо, ай талхаи шумо ки ягон чиз ҳазм намекуна. баъзе одамои ҳастанд намхе баъд ҳамарам нами любой касам боша як чеснок писнок мехӯри, як салат палат мехӯри, даҳанат бу мекуна. ай мешапи тамом проблема ҳал. ин набуда компания ина нав биромадай. ҳамқа бӯи свежи вкуси малина кати даҳатон бӯи малина мекунад. дальше раз барои даҳан рафтестай, дандон рафтестай, инай хали зубная пастаи визуальное отбеливание биромадай. моментально сафед мекардаги зубная паста. рости вақте ки ман ин упаковкаро дидам ман фикр кардам ки ягон зубная пастаи пенка биромадай шояд ки не и хали зубная паста и хели фигура кати хушруги кати барои падаркарам зурая. так ман ҳуй кадам ира тамошо бино эксперимент кадам. ира бинен цветаш чӣ халиай. цвети и сиёҳай кабутай ранги зеленкаҳай. лекин анами дандона сафед мекуна. ягон ранг намемона. абсолютно. бушда просто маст меши. янамуд бӯи свежи дора ки меги ки ҳами бу ай даҳанат нарава. мегум ку ма уже ира вай кардам, проверка карда биромадам. хафшам беҳад хафи ғавс мекуна. да кафи дастам рехтам, дидам кани рангаш мемона намемона, барои ки пеши тамошобино ки биромадӣ дурӯғ намегида. он чизе ки ҳаст ҳақиқата гав мезанӣ. инам хе калонаки хушрӯ ден сурати дандона салафанша то нимша кандам усшане параллельно лечебния диден пилюсакша лечебни. во барои ҳами дандону барои ҳами саломатӣ бовар кунен ягон чира эконом накунен. дальше крем барои даст. дастҳои нозуки мода беҳисоб миннатдорӣ ки ҳамиқа хизмати моро мекунанд. тамошобино крем барои даст инай хали бӯи глаки нежняк диден. ҳам види инай халиш барои пеши оинатон удобни, ҳам барои дастсумкачатон ягон ҷо бурдан види нехалиш. ҳози сезони пикник, тамошо ҳамхалияй илтимос дастатона эҳтиёт кунин. ҳами занак чӣ дора? дасти нежни дора. биён ака мебинем ина ғав сакаки хушрӯ ҳози буша мебинем. буш нежния гули садбарги нежния ку анам халияй буш анака иша мебинем. так ё ҳардуш як чизана неким хай бо ба ҳар ҳол мебинем. так ҳамин чиз просто ни халиш мадай халиш удобняй барои да пеши оина мемонам. им ха мегирим да даст мекунам рафтан мегирам. иш барои сумкача удобни. ҳардушам артикулоша мемонам кадомиш ки маъқул тамоша ҳавая заказ кунем. ина ғав сакаки хушрӯакай ҳам қабуи нежни хушрӯ дора ки ма шумо дан михе кардам ки шумо бибинен. ғав сакак рехтам.
ҳами крема да дастай да поя да ливоҷа мекунӣ сразу ҳами результатша мебинӣ чихе хушрӯай. ҳами одаме ки уход куна сад накунӣ ай одами уход накардагӣ фарқият мекуна бовар куненда гап да боиву камбағалӣ нестай. И фикр ақидаи ма ҳай. ҳар як камбағалеро мебинӣ ки ҳамо папленаши як намуд шуштагиай як намуд утик кадагиай да танаш як намуд хушрӯ истадагиайро бинем ки ба салфетка тоза кардам диде чихе мулоима ки хушрӯай. Ина ира бинева ира бине свежий. Вот. Барои ҳамиқа ҳама вақт тона эҳтиёт кунем. Дальше креми облегчитель меган, аз забони ман намепечад. Витамини С и масло облепихи. Крем для лица 2 в 1. Энергия и сияние. Ҳам қувват мебахшидай, ҳам рӯшанӣ ҷило мебахшидай. Нигоҳ кунед. Крем для лица 2 в 1. Так. И просто увлажняющий, да, уходовый крем барои рӯ. Ина. Вақти чашм майдагне, калони хушрӯ, спокойно шумо да як моҳ да мебара. Бӯи ҳами мева мекуна. Бӯи инами мева қати апельсин. Вот. Уход барои рӯ 2 в 1 витамини С доштай. Витамини С рӯрам хеле нежния ки хушрӯ мекуна ки беҳад роли калона бозӣ мекуна витамини С. Дальше мо мерем ба давлати Европа. Давлати Европа мерем. Ман шумода анайхе пеш биёрам. Барои ки ҳози мо мерем Малдиви. ҳами поездкаи Малдиви шидам қа пушаймони шидам нарафтам ки кошки мерафтам Малдивира медидам ох кришкаиш пари. Малдивира мерафтам медидам. Хайч гап не, иншалло кӯдаку калон шавам баъд мерем. Анак ман барои шумо имрӯз аз новинкаҳои компания гел для душ и баллы, давлати баллы ҳаст ку с ароматом личи и франжипани. ҳози мебинем. Нагуфта намонам ки инами фирмарам як фирмаи калони дига калон буд. Уқа популярный набуд, не ки калон буд. Компанияи мо харидаш ку ҳози маҳсулоташа шумо Айфаберлик мехарем. Так что ҳози скоро да ҳама маҳсулотҳои эйвнам анами надписи Фаберлик мебурояд, барое ки Фаберлик ура гирифтагия, у Фаберлика нагирифтая. Шумо маҳсулотҳои эйвна ай Фаберлик мегирен. Чӣ хеле ки нами ҳами фирмаи Бона ай чӣ мегирен? Ай Фаберлик. Бӯи медонен чӣ мекуна? Я мевааке ки ҳастай ку ини хали пучоқақоша мегири друнш ранги ангурай. Бӯи ҳавай мекуна. Неки бӯи свежияй. Вақте ки нам халия фруктои мешаванд ку ин маънои вай надора ки бӯи мевагӣ мекуна. Нигоҳ кунен гулам дора. И беҳад бӯи свежи стойкияй. Вақте ки овбозӣ мекунӣ танота мешӯӣ ҳами бу да танат мешина. Ба и таната ки шуштӣ ба баъди и да танат ай и мешабӣ. И бошад танаи шуморо мулоимак мекуна. Агар аҳамияти ен баъди ҳами саршӯӣ ҳечи накунӣ танада тана хорхорак мекуна, қоқ мешава, меги ки аллергия дошта бошӣ. Не. Вақте ки пӯсти мо азият мекаша ай қоқӣ, рости ман инами миса ва пиши аҳамият намедодам мис для тела. Ана дар ҳами шаҳри Тюмен воспитателои кӯдакон беҳад бисёр харидорӣ мекарданд. Баъд марам гирифтам я бор истифода бурдам. Реально я намуд танара нежни хушрӯе мекардай ки иш миси инаш вайш гел для душаш. Иш гел для душа Таиланд. Яъне ки ананас ай Таиландай и лотос. Биёин буша мебинем буш чӣ халияй. Объёмошона шумо аҳамият додеси чанка калонай тамошо бино. Бӯи ананаси свежи инами бӯи инами гул мекуна. 400 миллиграммай қариб ним литрай. қатъӣ метонен шумо агар одамое ки ҳар рӯз овбозӣ кунанд қариб 1 моҳ мебарашонад. Агар одамое ки дар 3 рӯз 1 бор кунанд и 2 моҳ мебарашонад. Беҳад бӯи хушрӯ. С ароматом ананаса и лотос. Так, белоснежный песок, так, океана,
ака ҳами бӯи чӣ қадар свежида охи ҳами бӯи Индийский океан. Иш боша мисшам ҳами халай нигоҳ кунед. Беҳад свежияй, беҳад свежияй. Свежигишта ма гап надорам. Баъд иё қимат нестан тамошобино. Иё беҳад арзона, нархошон копейк меиста. Мумкин я саду чанд рубл бошад. Зато шумо чанд қадар ира истифода мебарен. Ира бинен ки қаак мешапа. Ҳами агар я 10 бор да тамоми ҷотунам бишапен, и точно да 20-30 бор саршӯитон спокойно мебара. Иш боша гел для душа Малдиви. Иш шаҳри Малдиви мерем. Кокос и фелдоранж. Мумкин кокоса ине бӯи игл. Номи гул. Бӯи ай ҳамаш данешни. Беҳад бамаза, аҷоибот. Ман любители кокосам. Беҳад кокоса дӯст медорам. Иш боша мисш. Вай кати танҳото намешавем, и кати мешапен барои падаркарам беҳад чизи хушрӯ. Бӯи ҳами гул мекунам. Вообще кокосша не чувствую. Бӯи гул мекунам. Бӯи вот свежий. И буд обзори имрӯзаи мо тамошобино. Раҳмат ки бо мо ҳастед. Видеоморо то охир тамошо мекунед. Ҳатман поделиться ва лайк кардана фаромӯш накунед. Аз тамошои ҳар яктатон миннатдорам. Ва он занҳое ки қатима кор кардан мехоҳед, ман шуморо дар командаи худам интизорам. барои заказ ва ҳамкорӣ шумо метавонед дар WhatsApp, Max ва Telegram ма муроҷиат кунед. барои ҳаматон рӯзи хубу хушу бо барора хоҳонам.